вақте ки ӯ маро номид. Барои ҳамин эҳтиром каме нест шуд ва шумо чизро рӯз якшанбе мебинед. Оиди хунрезӣ бошад марҳамат. Шумо медонед ки ман аз куҷоям. Шуд бокс, Диего Лима. Мо доимо барои ҷанг тайёрем. Аммо рӯз якшанбе ман довталаби асосӣ мешавам ва муҳорибаи навбатӣ ман барои камарбанд мешавад. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. салом Нью-Йорк, ташаккур ки омадед. Ки якум савол дорад. Ҷон, ту чанд рӯз пеш хуб фаҳмонда додӣ ки вақте ки стипе туро номи ту ғазабнок шудӣ. гӯй ки барои чӣ ин чиз ба ту сахт расид? медонӣ, ман фикр мекунам ки ҳама хизматкунандагонро эҳтиром мекунанд ва ман зан ва мардҳои пулис ва аскаронро эҳтиром мекунам. ман кӯшиш кардам ки бо стипи эҳтиромона рафтор кунам. ва дар ин ҷо аллакай ду сценария рух дод. якум сценария, ӯ гуфт ки фарзандони ман ба ман ба монанди одами пас нигоҳ намекунанд. ин ҳамлаи рӯйрост ба ман буд, ба оилаи ман ва муносибати ман бо фарзандонам. ва дуюм ҳамла, вақте ки ӯ маро номид. барои ҳамин эҳтиром каме нест шуд ва шумо чизро рӯз якшанбе мебинед. гуфта метавонӣ ки акнун ин муҳориба барои ту шахсӣ шуд? бале, хеле шахсӣ. стипе, ба назар чунин мерасад ки ту аз реаксияи ӯ дар ҳайратӣ. шояд ту бахшиш пурсидан мехоҳӣ. гӯш кунед, ман ҳатто дар ёд надорам ки оиди фарзандон гап задам. ман дар ёд надорам ки гуфта бошам ки фарзандонам ба ман ҳамчун одами пас нигоҳ намекунанд. ин кор набуд. ягон гуна ҳамла набуд. ман гуфтам ки ҳамла кун чунки ӯ гуфт ки маро дар майдони пур аз мухлисон мешиканад. барои ҳамин бахшиш ки худро ҳифз кардам, ман бахшиш мепурсам. ҷон мегӯяд ки ин ҷанг акнун шахсӣ аст. барои ту чӣ? ман фикр мекунам ки ҳар як ҷанг кори шахсӣ аст. ту барои бо дигар одам ҷангидан ба октагон мебароӣ. барои ҳамин ин кори шахсӣ аст. дана, савол ба ту. ҷангварон дар ин турнир рӯзҳои истироҳатӣ меомадагӣ бо дастпӯшакҳои пешина баромад мекунанд. гӯй ки барои чӣ ин гуна шуд? барои оне ки бисёриҳо шикоят карданд. аз аввал мо ин дастпӯшакҳоро барои он баровардем ки бо ангушт ба чашм задан кам шавад. мо ниятҳои хуб доштем, аммо нашуд. одамон аз онҳо норозӣ буданд. барои ҳамин ман қарор баровардам ва ба мутахассисони худ занг зада гуфтам ки ман дастпӯшакҳоро иваз кардан мехоҳам ва дастпӯшакҳои пешинаро баргардонидан мехоҳам. акнун ҳамаи муҳорибаҳо бо дастпӯшакҳои пешина мегузаранд? бале. ва боз савол, фаҳмо ки аввал бояд ин муҳориба баргузор гардад, аммо шахсан худи ту дидан мехосте ки ғолиби ин муҳориба бо аспинал барои якҷоя кардани камарбандҳо меҷангад. ғолиб аниқ бояд ки бо том ҷангад. ки савол дорад? бас кунед. савол ба Майкл Чендлер. таърих пеш аз ҷанг чунин аст ки ту дар Мэдисон Сквер Гарден ғолиб нашудӣ. Чарлз Оливейра аллакай туро шикаст додааст. агар ба ҳисоб нагирем ки ин муҳорибаи довталабӣ аст, ғолиб шудан, бонус гирифтан, ҳамаи ин чизҳоро ба назар нагирем, худи муҳориба бо Чарлз Оливейра дар Мэдисон Сквер Гарден барои ту чӣ маъно дорад? ман ин корро дӯст медорам. ба ман визовҳо писанд аст. дар қуллаҳои баланд ҷангиданро дӯст медорам. ман дар Мэдисон Сквер Гарден аллакай 2 маротиба хунрезӣ кардам ва ман дар Мэдисон Сквер Гарден 3-юм маротиба хунрезӣ мекунам. имконияти унвони калон зидди шахсе ки як маротиба орзуҳои маро барои чемпион шудан барбод дод. аммо рӯз якшанбе ман довталаби асосӣ мешавам ва муҳорибаи навбатӣ ман барои камарбанд мешавад. Чарлз, Майк гуфт ки ният дорад ки дар ин октагон хунрезӣ кунад ва барои унвон наздик шавад. гӯй ки ту аз Майк чӣ интизорӣ ва ин ҷанг чӣ гуна мегузарад? ӯ рақиби хуб аст, ман ӯро эҳтиром мекунам. номи калон, ҷавони хуб, оилавӣ. ин ҷанги хуб мешавад. оиди хунрезӣ бошад марҳамат. шумо медонед ки ман аз куҷоям. шуд бокс, Диего Лима. мо доимо барои ҷанг тайёрем.
جون جونز سوال با تو ریاکشن تو چی گونه است؟ سوید اونه که دانا وایت گفت که غالب باید که با توم جنگد و تو با الکس نمی جنگی. ما یگان گونه ریاکشن ندارم. حاضر همه توجه من در یک شنبه است. یک چند روز دیگر مانده است و برای من حاضر این چیز مهم است. جون، اگر این آخرین مرتبه باشد که ما تو رو در اکتاگون میبینیم، تو چی گونه میخواستی که آدمان تو رو در یاد گیرند؟ این سوال خوب است. تشکر برای این سوال. من میخواهم که آدمان ما رو همچون شخص در یاد گیرند که آمد دید و غالب شد. انا همین گونه. تشکر. سوال با دانا فکرای تو رو در این باره برای مخلصان مدیسون سکویر گاردن فهمیدن میخواستم. کی بهترین جنگوار پاند و پاند در UFC است و کی بزرگترین در همه زمان است؟ گوش کنید. ما در حقیقت باوری دارم که تا آن وقتی که این شخص فعالانه برآمد میکند او بهترین است. او یکم رقم پاند و پاند و بزرگترین در همه زمان است.